соли ҷорӣ аз узвияти тоҷикистон дар созмони милали муттаҳид 30 сол сипарӣ гардид. ҳамкориҳои мутақобилан судманди тоҷикистону созмони милали муттаҳид дар сатҳи муносиб қарор дошта, он дар самтҳои авлавиятнок пайваста дар ҳоли рушд аст. созмони милали муттаҳид ва ниҳодҳои тахассусии он ҷиҳати татбиқи ҳадафҳои стратегӣ, аз ҷумла дар доираи стратегияи миллии рушди тоҷикистон то соли 2030 фаъолона мусоидат намуда, дар рушди соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии кишвари мо саҳми арзанда доранд. ҷумҳурии тоҷикистон нақши созмони милали муттаҳидро дар мусоидат ба таҳкими сулҳу субот, инчунин расидан ба ҳадафҳои рушди устувор назаррас арзу менамояд. тоҷикистон ҳамчун узви комилҳуқуқи ин созмони бонуфуз дар татбиқ ва роҳандозии 5 ташаббуси байналмилалӣ, аз ҷумла рӯзномаи оби созмони милали муттаҳид, татбиқи ҳадафҳои рушди устувор, пешгирӣ аз тағйирёбии иқлим ва ҳифзи прияҳҳо иштироки фаъол дорад. дар даврони узвияти кишвар дар ин созмони пурнуфуз якчанд ташаббуси ҷаҳонии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷумла эълон гардани соли 2003 ҳамчун соли оби тоза, солҳои 2005-2015 10-солаи байналмилалии амал об барои ҳаёт, соли 2013 соли байналмилалии ҳамкорӣ дар соҳаи об, 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор барои солҳои 2018-2028 ва соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи прияхҳо аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ мавриди истиқболи гарм қарор гирифт. ҷумҳурии тоҷикистон ҳамкории густурдаи худро бо созмони милали муттаҳид ва ниҳодҳои тахассусии он ба мақсади бунёди ҷаҳонии амну ва қобили итминони комил барои наслҳои оянда идома хоҳад дод. иброҳими Неъмат, Назарзода Суҳроб, шаҳри Душанбе, Ҷаҳоннамо, Хабар.